Салом алейкум, бародарои азиз. Ман намояндаи давлати Хитой. Ҳозир мо маълумот метиҳад, ки дар пеш моро чӣ интизор аст. Як ду мисра дар бораи коронавирус ковид 20. Анда кудри бададилaka. Jagala bachaka ulkal melekata. Quwatalaga dinna kul badda. Ajakala ulka ikiya kuye. Unta tabar kul guradi bad dinna lijulu. Abbatala kumhi hui. Bande kul tu di madda gali ta ta unta tabar. Ajakala makalo ke sala. Ғудда зада кара барҷа кара. И худозода мега, ки як дарди вазмин омадагӣ инама гирди Москва дай, так что сағирагала ҷон каҷ баги ҳуй бухӯр. Гундара маҷала. Abachakala khole mila. Гунди давата дили. Adgali kalamala katasa. Ҳама хушбахтӣ мехоҳам, на ки раҳи ватана пеша кунед. Сар бала ну ҳалада. Ay kala kala masala khare khole. Ғудир да баҷа. Adala kamasata. Лайка манагалҷи. Allah kamala fasala. Будан. Навор сохта шудагай бо дастгирии сайти 1xb. Дар инҷа коэффисиентҳои зиёд ва бонусҳои гуногуна меёбем, ки ссылка ш дар комментария. Ҳамчунин, агар бо промокоди ёвонӣ шумо регистрация кунед, барои пардохти аввалинтон 6500 рубл бонус медиҳанд. Салом алейкум, субҳ бахайр. Як қиссаи навбатӣ ба хотири ёру биродари Шермаҳмадҷон. Марҳабо. Қисса, биродаро, қиссаи аҷоибу ғароиба. Хаки майлисгоҳи май воқеа дар больница рӯ метиҳад. Дар больница як кӯдак таваллуд мешавад. Кӯдак ай ҳамин модар таваллуд мешавад. Ҷанги 41-у 45-у полностью врачода нақл мекунад. Врачо ҳайрон мешаванд, метарсанд, ҷуру мегиранд, мебаранд операционный, ними мазгишу мебуранд, мегиранд, меоранд. Ай наркоз кӯдак биёд ме, врач ме болои сириш мега: "Панҷ кира панҷ". Кӯдак: "25". "Панҷ кира шаш". "30". Бо бибирем, мега, бо ними майнишу бубурем, бигирем. Кӯдака мебаранд, бо ними майнишу мебуранд, мегиранд, меоранд. Баъди наркоз кӯдак ҳушёр меша. Врачо гирд мекунанд ши болои сиришдан, инаха нигоҳ доранд, ки кӯдак чӣ мехӯрд. Кӯдак инаха чашмашу мекунад, даст инаха калаш. Чӣ мега? "Мебахшед, шумо киян? Тез ҳуҷҷатотон омада нишон тен".